ассалому алайкум бинандаҳои азизи гиромӣ. барномаи иттилоотии ахборо бо муҳимтарин хабару гузоришҳои тоза ки ҳамкорони мо омода намуданд мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия ҳамрази Абдумаҷид ва санобари Абдулҳамид. сархати хабарҳо чунин аст. тадбирандешиҳо ба хотири дар сатҳи баланд гузарондани ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил. авҷи тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ дар шаҳри Бохтар. назорати пайваста ба хотири бо сифати баланд сохта ба истифода додани иншоот. маркази ташхисию табобатӣ бо тамоми таҷҳизотҳои пешрафта таъмин карда шудааст. истифодаи мақсадноки замин ва рушди соҳаи боғдорӣ. боғдорони ноҳияи Ванҷ ба натиҷаи баланди муваффақият ноил гаштанд. пурзур намудани назорат дар самти риояи гигиенаи шахсию ҷамъиятӣ ва қоидаҳои беҳдоштӣ. вобаста ба ҳолатҳое ки дар рафти санҷиш ошкор карда шуданд нисбати ронандагон чораҳои қонунӣ андешида шуда. истифодаи техникаҳои муосири соҳавӣ ва ҷалби иқтидорҳои мавҷуда ба хотири захираи ангишт дар шаҳри Исфара. интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 11 октябри соли 2020 таъин гардидааст. имрӯза омодагӣ ба ин маъракаи муҳими сиёсӣ дар кадом сатҳ қарор дорад? вобаста ба ин масъала ҳамкорамон Абдуваҳоби Абдусаттор дар студияи дигари телевизиони Тоҷикистон бо аъзои комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамсӯҳбат мешаванд. марҳамат Абдуваҳоб, сухан ба шумо. ташаккур ҳамраз. барои баррасии ин ва дигар масъалаҳои вобаста ба интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мо ба студия узви комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон Мағфират Хидирзодаро даъват намудем. Мағфират Хидирзода дар оғоз моҳияти ин маъракаи муҳими сиёсии интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақши онро дар ҳаёти ҷомеа каме шарҳ медодед. ташаккур. воқеан интихобот бахусус интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун раванди сиёсӣ дар ҳаёти ҷомеа мақоми махсус дорад. он воситаи муҳими таъмини мардумсолорӣ, василаи таъсиси институти президентӣ ва ҳамчунин василаи таъминкунандаи рушди фарҳанги сиёсӣ дар ҷомеа маҳсуб меёбад. маҳз тавассути интихобот яке аз принсипҳои асосии демократия, яъне ҳамчун сарчашмаи ҳокимият эътироф намудани халқ амалӣ карда мешавад. ҳамзамон бо ин метавон интихоботро ҳамчун василаи таъмини камолоти ҳуқуқӣ ва сиёсии ҷомеа низ маънидод кард. зеро маҳз дар натиҷаи баргузории интихоботҳо як ташаккули шакли нави фарҳанги сиёсӣ ва такмили шакли фаъолияти субъектони сиёсат ба вуҷуд меояд. низоми арзишӣ дар ҷомеа ташаккул ва рушд меёбад. ҳамзамон бо ин қайд кардан зарур аст ки интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон агар раванди сиёсии дохили давлатӣ ҳам бошад, дар сатҳи баланд ташкил ва баргузор намудани он ба ташаккул ва рушди имиҷи мусбии давлат дар арсаи байналмилалӣ мусоидат мекунад. маҳз аз ҳамин сабаб комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон кӯшиш ба харҷ дода истодааст ки ин маъракаи муҳими сиёсӣ дар доираи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо ба инобат гирифтани стандартҳои байналмилалӣ дар ин самт баргузор карда шавад. то имрӯз комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ дар доираи талаботи қонунгузории интихоботии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар асоси нақшаи тақвимии чорабиниҳои асосии оид ба тайёрӣ ва гузарондани интихоботи дар пеш истода чӣ гуна шароитро муҳайё намудааст? то ба имрӯз комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади иҷрои муқаррароти қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон нақшаи тақвимии чорабиниҳои асосӣ доир ба ташкил ва баргузор намудани интихоботро тасдиқ намудааст ва дар доираи ин нақша чорабиниҳо вобаста ба марҳилаҳои раванди интихобот корҳои муайянро ба анҷом расонида истодааст. бояд қайд кунам ки дар ин давра дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон 68 ҳавзаи интихоботӣ ва ба ҳамин миқдор комиссияҳои интихоботӣ таъсис дода шуданд. бо мақсади таъмини ҳуқуқи шаҳрвандоне ки дар хориҷи кишвар ҳастанд, қарори комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъсис додани 39 участкаи интихоботӣ дар 29 давлати хориҷӣ қабул гардид. бо мақсади омӯзонидани аъзои
комиссияи ҳавзавӣ ва аъзоҳои эҳтимолии комиссияҳои участкавӣ аз рӯи модули махсуси таълимӣ семинари омӯзишӣ бо онҳо гузаронида шуд ки ба ҳамаи онҳо моҳияти фаъолияти онҳо дар комиссияҳо ва худи қонунгузории интихоботӣ фаҳмонда дода шудааст. ҳамзамон бо ин бо мақсади ташкили бомароми раванди интихобот дар кишвар аз ҷониби комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ дар самти фаъолияти машваратию дастурдиҳӣ нашри қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба роҳ монда шуд ва ҳамзамон бо ин зиёда аз 21 дастурамал, тартиб, роҳнамо, дастурҳо таҳия ва тасдиқ шуданд. онҳо ба комиссияҳои интихоботӣ ва дигар субъектони раванди интихобот дастрас карда шуданд. сомонаи комиссияи марказӣ фаъол аст ва дар он иттилоот вобаста ба фаъолияти комиссия ва умуман раванди интихобот мунтазам ҷой дода мешавад. ҳамзамон бо ин замимаи мобилӣ интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон 2020 коркард карда шудааст ки он хусусияти иттилоотӣ дорад ва дар ин замимаи мобилиам фаъолият намуда истодааст ва дар он маводҳои иттилоотӣ аз қабили санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, маълумот дар бораи худи комиссия ва дигар маводҳо ҷойгир карда шудаанд. ва ногуфта намонад ки ҳамчунин дар якҷоягӣ бо академияи воситаҳои ахбори оммаи тоҷикистон комиссия семинари омӯзиширо барои намояндагони воситаҳои ахбори омма баргузор гардид ки дар он масъалаҳои тартиби иштирок ва инъикоси раванди интихобот мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. барои як суҳбати саривақтӣ ба шумо ташаккур мегӯем. бинандагони гиромӣ ёдовар мешавем ки ҳамсуҳбати мо буданд узви комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии тоҷикистон Мағфират Хидирзода. дар суҳбатҳои дигар низ масъалаҳои вобаста ба интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон мавриди таҳлилу баррасӣ қарор мегирад. имрӯз дар доираи нақшачорабиниҳои комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳавзаи Шоҳмансур рақами 3 оид ба интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки раисон ва котибони участкаҳои интихоботӣ машварати омӯзишӣ баргузор гардид. дар машварат коршиносони комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ баромад намуда оид ба корҳои ташкилӣ ва гузаронидани интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар асоси санадҳои меъёри ҳуқуқӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронидаанд. тавре таъкид гардид барои дар сатҳи зарурӣ гузаронидани ин маъракаи муҳими сиёсӣ барои овоздиҳандагон шароит фароҳам оварда мешавад. утоқҳои овоздиҳӣ, ҳуҷраи модару кӯдак, утоқи кӯмаки аввалияи тиббӣ ташкил карда шуда дар участкаҳо барои шахсони имконияташон маҳдуд имконоти зарурӣ муҳайё карда мешавад. аз 1 то 15 октябри соли 2020 дар ҷумҳурии тоҷикистон ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил гузаронида мешавад. имрӯз дар агентии омори назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки масъулини соҳа аз шаҳрҳои Душанбе, Турсунзода, Роғун, Ҳисор, Ваҳдат ва ноҳияи Рӯдакӣ ҳамоиши омӯзишӣ таҳти унвони тартиб гузаронидани ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзили ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2020 доир гардид. гузориши Бобукалом Аминзода ва Холмуҳаммади Давлат. аз 1 то 15 октябри соли 2020 дар ҷумҳурии тоҷикистон ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил гузаронида мешавад. имрӯз дар агентии омори назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ки ташкили тайёрӣ, гузаронидан, коркард, ҷамъбаст ва нашри натиҷаҳои ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил ба зиммаи мақомоти давлатии омор гузошта шудааст, бо кормандони дастгоҳи марказӣ, муассисаи давлатии маркази кулли ҳисобгирӣ ва масъулини мақомоти омори шаҳрҳои Душанбе, Турсунзода, Роғун, Ҳисор, Ваҳдат ва ноҳияи Рӯдакӣ дастурдиҳии омӯзишӣ дар мавзӯи тартиби гузарондани ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзили ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2020 ба кори худ шурӯъ намуд. мақсади гузарондани чунин дастурдиҳии омӯзишӣ омӯзониндани кормандони мақомоти давлатии омор барои омӯзониндани кормандони муваққатан ҷалбшаванда, мудирони шуъбаҳои ба рӯйхатгирӣ, ёрдамчиёни онҳо, дастурдиҳанда, назоратчиён ва ҳисобчиён мебошад. корҳои тайёрӣ ба ин маъракаи муҳими сиёсӣ ва умуми ҷаҳонӣ ҳанӯз тибқи фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 1 январи соли 2016 оғоз гардида буданд. ба корҳои тайёрии аввалин дараҷа ин
با ترتیب درآوردن نامگوی کوچه‌ها، رقمگذاری بناهای استقامتی و غیر استقامتی، تغییر نمودن موادهای کارتوگرافی، معین نمودن سرحد بین دهه‌ها، بین جماعت‌های دهات، بین شهر و ناحیه‌ها بود که از طرف مقامات اجرایی حاکمیت دولتی و دیگر ساختار اداره‌ها پرراه به انجام رسیدند. نقشه تشکیلی گذراندن برای خودگیری اهالی از روی هر یک شهر و ناحیه آماده گردیده برای گذراندن برای خودگیری اهالی و فوند منزل که از 1 تا 15 اکتبر معین گردیده است. کارهای دستوردهی آموزشی امروز در اگنتی آمار با خود کارمندان مقامات دولتی آمار آغاز گردید. مورد ذکر است که در برای خودگیری اهالی و فوند منزل مرحله سال 2020 اگنتی آمار از 3 اصول استفاده می نماید. اینترنت پرسش، اهالی کشور می تواند مستقلانه با سامانه رسمی دختر با استفاده از رمزها که شب 30 سپتامبر و 1 اکتبر به تلفن موبیل او اینستال کرده می شود یا سراغ منزل استقامتی وارد شده ورقه‌های برای خودگیری را پر نموده با محضن معلومات‌های اگنتی امور اینستال می نماید. استفاده از پلنشت با منزل استقامتی شهروندان، کارمندان موقتا جلب نموده مقامات امور که با قرار مقامات اجرایی حکم دولتی شهر و ناحیه‌ها تصدیق کرده شده‌اند تشریف آورده معلومات‌های فردی شهروندان را در پلنشت ثبت نموده با محضن معلومات‌ها ارسال می نمایند. اصول عنعنوی استفاده از موادهای کاغذی همه جواب‌ها در شکل‌های ورقه‌ای برای خودگیری اهالی و فوند منزل جمع‌آوری شده برای کارکرد اسکنری تیار کرده می‌شوند. طبق قانون جمهوری تاجیکستان درباره برای خودگیری اهالی معرفت معلومات‌های فردی از اهالی جمع‌آوری شده کفالت داده می‌شود. معلومات‌های فردی اهالی تنها برای جنبست نتیجه برای خودگیری استفاده برده می‌شوند. باباکان امیزاده، خال محمد دولت، اخبار. با مقصد در سطح بلند گذرانیدن برای خودگیری نوبت اهالی و فوند منزل در شهر دوشنبه مسئولین علاقه فعالیت خود را آغاز نمودند. از جانب متخصصان ساحه کارهای فهماندهی در پایتخت مملکت گذرانیده می شود. گزارش خبرنگاران ما. نام، نسب، نام پدر. اسماعیل و میسره مجیدونو. این طرز اینترنت پرسش است که سال روان در برای خودگیری اهالی و فوند منزل جمهوری تاجیکستان در پایتخت کارمندان موقتی سرایست اگنتی امور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه از آن استفاده خواهند برد. ساکنان امکان دارند که در دوره برای خودگیری با سامانه اگنتی امور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان www.aholi.tg وارد گردیده با استفاده از کامپیوتر، پلنشت و یا تلفن موبیلی که با خط اینترنت پیوست می باشد در نظام نوی برای خودگیری اهالی اینترنت پرسش اشتراک نمایند. در این برابر طرز دیگری برای خودگیری این استفاده از پلنشت ها به حساب می رود. در دور سنجشی گذراندن برای خودگیری اهالی و فوند منزل کارمندان سرایست اگنتی امور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان فعالانه اشتراک نمودند و طرز کاربری از اصول اینترنت پرسش را بار دیگر آموختند. رهبریت سرایست اگنتی امور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه فعالیت خود را در اساس دستور سپارش‌های رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه و اگنتی امور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به راه مانده اویدی در سطح بلند برگزار نمودن معرکه مهم سیاسی برای خودگیری اهالی و فوند منزل جمهوری تاجیکستان در سال 2020 در جلسه‌های نظارتی خود دستورهای مشخص را به کارمندان پیشنهاد می‌نماید. سرایست اگنتی امور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه فعالیت خود را در سطح چشمرس به راه مانده تمام کارمندان با نقاب، رعایت فاصله اجتماعی و استفاده از معلول‌های بی‌ضررگردانی وارد کارخانه می‌شوند. طوری که رهبریت این نهاد اطلاع دادند تا آغاز معرکه مهم برای خودگیری اهالی در پایتخت ورقه‌های اطلاعاتی، بنرها و دیگر موادهای ترغیباتی در مکان‌های معین آویزان کرده می شوند. آن برنامه‌ای که توسط اینترنت پرسش گذرانده می شود از جانب کارمندان سرایست امور شهر دوشنبه علاقه سنجیده شد. اویدی فعالیت هم برنامه درست کار کرده ایستاده است و از جانب کارمندان سرایست سوالنامه‌ها برای سنجیدن برنامه ذکر شده علاقه سنجیده شد. این زمان کارمندان سرایست اگنتی امور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه در همکاری با بخش‌های ناحیوی خود در مکان‌های سر اهالی نشین پایتخت با نصب کردن ورقه‌های اطلاعاتی و دیگر موادهای ترغیباتی اوید به برگزار گردیدن برای خودگیری اهالی و فوند منزل جمهوری تاجیکستان در سال 2020 مشغولند و کارها در این سمت ادامه دارد.
идомаи барномаи иттилоотии ахбор. риоя намудани қоидаҳои беҳдоштӣ, тавсияи мутахассисони соҳаи тандурустӣ, истифодаи ниқоб дар ҷойҳои ҷамъиятӣ барои пешгирӣ намудани бемориҳои сироятӣ замина мегузорад. аз ҷониби прокуратураи шаҳри Душанбе, кормандони хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт ва бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе доир ба ҳолати риоя нагардидани фосилаи иҷтимоӣ ва истифода набурдани ниқобҳои муҳофизатӣ санҷиш гузаронида шуд. гузориш дар ин хусус. мақомоти прокуратураи шаҳри Душанбе дар самти назорати иҷрои дастуру супоришҳои давлат ва ҳукумати мамлакат оид ба пешгирӣ аз таъсири бемории сироятии коронавирус санҷишҳои муштарак гузаронида барои бартараф намудани қонуншиканиҳо ва қоидавайронкуниҳо чораҳои зарурӣ меандешанд. санҷиши навбатие ки аз ҷониби мақомоти прокуратураи шаҳри Душанбе дар якҷоягӣ бо намояндагони хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт ва кормандони бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе баргузор гардид, як қатор қоидавайронкунӣ ва қонуншиканиҳоро ки чӣ аз ҷониби ронандагони воситаҳои нақлиёти автомобилии мусофиркаш ва чӣ аз ҷониби худи мусофирон ба назар расид, ошкор ва нисбати онҳо санадҳои қонунвайронкунӣ тартиб дода шуд. пеш аз ҳама ҳар як шахс бояд талаботҳои қоидаҳои беҳдоштӣ ва санитариро қатъиян риоя намояд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои пешгирӣ аз таъсири бемории сироятии коронавирус COVID-19 аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои муҳими рӯи кор омада дар самти пешгирӣ ва паҳншавӣ аз таъсири он чораҳои амалӣ андешта шудаанд. аз ҷумла фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии таъсири бемории сироятии COVID-19 ба соҳаҳои иқтисодиёти иҷтимоияти ҷумҳурии Тоҷикистон ба тасвиб расидааст, ки барои рафъи оқибатҳои таъсири ин беморӣ дар ҷумҳурӣ натиҷаҳои хуберо ба бор овардааст. мақомоти прокуратураи шаҳри Душанбе ҷиҳати иҷроиши фармони дар боло зикр гардида пайваста корбарӣ менамояд. чуноне аз рафти санҷиш аён гардид дар воситаҳои нақлиёти мусофиркаш махсусан микроавтобусҳо ҳолатҳои риоя нагардидани фосилаи иҷтимоӣ, надоштани ниқоб ва дигар ҳолатҳои беҳдоштӣ ба мушоҳида мерасад. гарчанде дар дари даромадгоҳи ҳар як воситаи нақлиёти мусофиркаш навиштаҷоти бениқоб даромадан қатъиян манъ аст насб шуда бошад ҳам, вале аксар мусофирон бениқоб ба воситаҳои нақлиёт савор мешаванд. ҳолати дигари негаронкунанда он аст ки худи ронандагон ки бевосита ба ҳамлу нақли мусофирон машғуланд, умуман ниқоби муҳофизатӣ надоранд. дар воситаҳои нақлиёт аз меъёрҳои муқаррар гардида зиёд мусофир мегиранд ки ин хилофи талаботи беҳдоштӣ ва эпидемиявӣ мебошад. вобаста ба ҳолатҳое ки дар рафти санҷиш ошкор карда шуда нисбати ронандагон чораҳои қонунӣ андешта шуда, воситаҳои нақлиёти онҳо то бартараф намудани камбудиҳо ба ҷаримагоҳи шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри Душанбе дастрас карда шуданд. ғайр аз оне ки аз ҷониби ронандагон талаботи беҳдоштӣ ва зидди эпидемиявӣ қатъиян риоя намегардад, дар фаъолияти онҳо боз дигар камбудию норасогиҳо ҷой доранд ки бархилофи талаботи қоидаҳои ҳамлу нақли мусофиркашонӣ мебошад. ҳангоми санҷиш ронандагоне пайдо шуданд ки дар кадом хатсайр фаъолият карданашон маълум набуда, ҳатто роҳхат надоранд. қисман ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркаш хилофи қарори тасдиқкардаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар бораи нархи роҳгиро барои ҳар як мусофир ки 1 сомонию 60 дирҳам муқаррар гардидааст, амал карда аз ҳар як мусофир ғайриқонунӣ 2 сомонӣ ҳаққи роҳгиро мегиранд. оид ба ин масъала аз ҷониби мақомоти прокуратураи шаҳр ва дигар ниҳодҳои назоратӣ бо ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркаш ва роҳбарони ҷамъиятҳои мусофиркашонии шаҳр пайваста вохӯрӣ ва мулоқотҳо гузаронида шуда, камбудию норасогиҳои ҷойдошта таҳлилу баррасӣ гардида барои бартараф намудани онҳо дастуру супоришҳо дода мешавад. зимни гузаронидани корҳои санҷишӣ аз ҷониби нозирони шабакаҳои барқи марказӣ маълум гардид ки дар маҳаллаи чорякорони деҳоти чорякорони ноҳияи рӯдакӣ давоми 2 сол мешавад барои ба кор андохтани дастгоҳи обкашӣ қувваи барқро ғайриқонунӣ истифода мебаранд. давоми 7 моҳи сипарӣ гардидаи соли равон аз ҷониби нозирони шабакаҳои барқи марказӣ беш аз 1200 ҳолати қоидавайронкунӣ ошкор карда шудааст. гузориши хабарнигорони мо.
استفاده غیرقانونی نیروی برق یعنی دزدی برق، تامین گرمی توسط دستگاه و تجهیزات خودساخت و سریع پرداخت نکردن مبلغ نیروی برق استفاده گردیده معرفت پست انسانی را بازگو می‌کند. رشد ساحه انرژتیک در همبستگی استفاده برندگان نیروی برق با ساختارهای ساحه در شهر و ناحیه‌های مملکت تامین می‌گردد. برای آنکه نیروی برق به اهالی و کارخانه و تشکیلات‌های کشور به طور همیشگی تامین باشد، درک مسئولیت و اجرای عهدهداری ضرور است. در توازن شبکه‌های برق مرکزی دو زیرایستگاه کلان 500 110 10 کیلوولت، 7 عدد زیرایستگاه 220 110 10 کیلوولت، 29 عدد زیرایستگاه 110 35 10 کیلوولت و دیگر اینفراساختور قبول و انتقال نیروی برق قرار دارد و از جانب کارمندان آن به اهالی و کارخانه و تشکیلات‌های 7 شهر و ناحیه خدمت رسانیده می شود. در 7 ماه اول سال روان از طرف مشتریان شبکه‌های برق مرکزی به اندازه 1 میلیارد و 80 میلیون کیلووات ساعت نیروی برق فایده‌ناک استفاده کرده شده است. از این حساب به صورت حساب شرکت برق تاجیک 266 میلیون و 587 سومانی پرداخت گردید که این 90% مبلغ برق استفاده گردیده را تشکیل می‌دهد. ولی نفرانی هستند که خودسرانه به خانه خویش خط غیرقانونی انتقال نیروی برق می‌کشند، حسابکنک‌های برقی را نادرست استفاده می‌برند، از دستگاه و تجهیزات خودساخت برقی استفاده می‌کنند و یا مبلغ برق استفاده گردیده را پرداخت نمی‌نمایند. در دوام 7 ماه سپری گردیده از جانب ناظران شبکه‌های برقی مرکزی نسبت به 1207 نفر مشتری هم از حساب کارخانه و تشکیلات‌ها و هم از حساب اهالی سندهای قاعده ویرانکنی ترتیب داده شده است که مبلغ حسابی آن 679537 سومانی را تشکیل می‌دهد. در نتیجه گذراندن یک سنجش از جانب ناظران شبکه‌های برق مرکزی یعنی دوام همگی یک روز در دهه چاریکاران دهات چاریکاران ناحیه رودکی 3 حالت قاعده ویرانکنی به قید گرفته شده نسبت به مشتریان سندهای قاعده ویرانکنی ترتیب داده شد. هنگام گذراندن کارهای سنجشی معلوم گردید که دوام 2 سال می شود رئیس محله چاریکاران جماعت دهات چاریکاران ستار رسولوف همراه با همسایه‌ها برای استفاده دستگاه آبکشی نیروی برق را غیرقانونی استفاده می کند. در رفت سنجش تکنیکی از جانب ناظران تکنیکی شبکه‌های برقی مرکزی معلوم گشت که استفاده برنده قوه برق را به حجت‌های لازمه تکنیکی استفاده می‌برد. از روی معلومات مدت 2 سال می شود که استفاده برنده قوه برق را به حجت‌های لازمه تکنیکی استفاده می‌برد. اگر شخصی مسئول یا رئیس محله به چنین قاعده ویرانکنی دست زند، پس از اهالی این محله چرا انتظار می‌توان شد؟ به همین مانند باز چندین شهروند و ده‌ها کارخانه را مثال می‌آورند که از پرداخت مبلغ نیروی برق استفاده گردیده سرکشی می‌کنند. با وجود آنکه از جانب شبکه‌های برقی مرکزی مشتریان آگاه کرده شده سندهای ترتیب یافته به ساختارهای قدرتی پیشنهاد می‌گردند، هستند نفرانی که از پرداخت مبلغ تعیین گردیده سرکشی می‌کنند. یک چند کارخانه‌های عظیم به مانند فابریکای پرنده پروری نوروز در شهر وحدت در حجم 597680 سومانی، جدمیم فیض استقلال در شهر حصار با مبلغ 557440 سومانی و اداره خواجگی آب ناحیه رودکی با مبلغ 1,867400 سومانی قرضدار می باشد. امروز تمام زیرایستگاه‌ها، ایستگاه‌های ترانسفورماتوری، خط‌های هوایی و زیرزمینی انتقال نیروی برق در شهر و ناحیه‌های مملکت به طلبات مطابق می باشند. این است که اهالی، کارخانه و تشکیلات در مجموع تمام حدود جمهوری به توقف با برق تامین است. این همه ثمره تدبیر اندیشی‌های حکومت مملکت و زمینه مساعد برای فراهم گردیدن شرایط ارزنده زندگی به مردم. پس به قدر آن می باید رسید. صدرالدین سراج‌الدین فرهادی واسع برای برنامه اخبار. امروز در کون انگشت شروع شهر اسفاره مقدار زیادی انگشت کار کرد و ذخیره کرده می شود. ذخیره انگشت در دوره تیر زمستان در تامین انشاءات تعیناتی گوناگون با گرمی مساعدت می نماید. گزارش خبرنگاران ما از شهر اسفاره. رشد و равнақи соҳаи истихроҷи ангиш ва самаранок истифода бурдани захираҳои табиии кишвар метавонад дар пешбурди иқтисодиёти мамлакат таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва вусъати фаъолияти корхонаҳои саноатӣ мусоидат намояд. ҷомеаи меҳнати ҷамъияти саҳмии ангишти шаҳри исфара имрӯзҳо бо дарки масъулияти баланди касбӣ ва саъии саҳмгузорӣ дар тараққиёти мамлакат ва баландбардории некуаҳволии мардум субодкорона меҳнат мекунад.
коргарони корхонаи мазкур ба туфайли меҳнати софдилонаи пурмаҳсул иҷрои муқаррароти нақшаи 7-моҳаи соли ҷориро барзиёд таъмин намуда ба миқдори 42538 тонна ангишт истихроҷ намуданд ки ин нисбат ба нишондоди ҳамин давраи соли гузашта ба андозаи 8485 тонна зиёд аст. дар ҷамъияти савуми ангишт дар зарфи 7 моҳ муваффақ гардиданд ки ҳаҷми истеҳсоли маҳсулотро афзоиш дода ҳаҷми фурӯши онро ба 42181 тонна расонанд ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 8445 тонна зиёд мебошад. табиист ки ҳамзамон бо зиёд шудани ҳаҷми истихроҷи ангишт ва талаботи рӯзафзун ба он аз ҷониби роҳбарияти корхона қадршиносии ранҷу заҳмати кормандон таъмини ҳавасмандии онҳо низ чораҳои мушаххас андешида мешавад. ҷамъияти савумии шакли кушодаи ангишт ҷиҳати таъминоти муассисаҳои бюҷетӣ ва аҳолии шаҳру ноҳияҳои вилояти суғ бо сӯзишвории арзону ба ҳама дастрас ангишти хубсифат саҳми чашмрас гузошта истодааст. ҷамъияти савумии кушодаи ангишти шаҳраки шӯроб шаҳри Исфаҳон фаъолияти худро бар асоси талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда ва истихроҷи зеризамини ангишт машғул аст. гузашта аз ин дар самти амалсозии ҳадафи 4 стратегияи миллии саноатмандии иқтисодии ҷумҳурӣ саҳми худро гузошта истодааст. дар корхона зиёда аз 427 нафар корро фаъолият мекунад. барои таъмини намудани бюҷети ҳукумати вилояти шаҳри Хуҷанд дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурӣ бо шаҳру ноҳияҳои вилоят зиёда аз 5130 тонна ангишт шартнок шуда ки то имрӯз бошад ба миқдори 4935 тонна дастрас карда шуд. бо шаҳри Исфара, шаҳри Конибодон, шаҳри Хуҷанд, ноҳияи Ашт, шаҳри Истиқлол ва девашии шаҳрнок бастагӣ шаҳри Исфара пурра ба ангишт санг барои зимистон-гузарони соли 2021-2022 тандурустӣ маворид ба пуррагӣ таъмин шуд. шаҳри Конибодон худашам ба ангишт санг маворид тандурустӣ 98% шуда ки шаҳри Хуҷанд ба пуррагӣ таъмин карда шуд. шаҳри ноҳияи Ашт бошад ба миқдори 480 тонн дастрас карда 98% шуда. ангиштканони маъруфи диёр азм доранд ки бо дар сатҳи шоиста ба ҷо овардани рисолати касбӣ, таъмини пешрафтии фаъолияти корхона, пайваста зиёднамоии ҳаҷми истихроҷи ангишт дар пешбурди ҳаёти иҷтимоиву сиёсӣ ва фарҳангии шаҳр фаъолона ширкат варзанд. мавзӯи дигар дар ноҳияи Ванҷ бо мақсади таъмини бозори иsteъмолӣ имкониятҳо мақсаднок истифода мешаванд. натиҷа ҳамин аст ки майдони боғ дар ноҳия ба 1041 гектар расонида шудааст ки аз ин 700 гектараш боғи себ мебошад. гузориши хабарнигорони мо. иқлим ва боду ҳавои ноҳияи Ванҷи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои бунёду парвариши дарахтони гуногуни мевадиҳанда ва маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза бисёр мусоид мебошад. меваҳои лазизу шаҳдбораш бошад дар бозорҳои дохиливу хориҷӣ талабгорони зиёд дорад. ҳамасола дар доираи барномаи давлатии рушди соҳаи боғу токпарварӣ барои солҳои 2016-2020 боғҳои нав бунёд гардида ҳаҷми истеҳсоли мева зиёд мегардад. طبق اطلاع امروز بازارهای استعمالی ناحیه را 14 خواجگی دهقانی، 2500 خواجگی انفرادی و 55 خواجگی دهقانی فرمری با محصولات کشاورزی غنی گردانیده ایستاده است. با اطلاع مسئولین ساحه کشاورزی ناحیه حالا میدان باغ‌ها در ناحیه به 1041 گکتار رسیده، از آن 928 گکتار را باغ‌های حاصلده تشکیل می‌دهند. تنها میدان باغ سیب در این ناحیه به 700 گکتار برابر میباشد که در آن بیش از 30 نوع سیب از جمله خوبانی، ستارکرینسون، سیب طلایی، تخرونج، شلمون، سفیدک، سمیرنکو، جوناتان و غیره پرورش می‌یابند. باغپروران اصلی ناحیه با تلاش و زحمت پیوسته امروز در عملی گردانیدن یکی از هدف‌های استراتژی مملکت تأمین امنیت عضوخواری نقش نظر است دارند. ثمره مهنت آنها برابر غنی ساختن بازارهای استعمالی اینچنین به خارج کشور نیز صادرات می‌گردد و با این وسیله در باز هم بهبود بخشیدن روزگار خویش حصه مناسب می‌گذارند. باید گفت که در ناحیه از حساب وسیع نمودن میدان باغ‌ها و بهتر کردن حالت ملیوراتیوی زمین‌ها امکانات‌های فراوان برای افزایش دادن استحصال محصولات کشاورزی موجودند. خصوصا آب و هوای مساعد منطقه امکان فراهم می‌سازد که میدان باغ‌ها از جمله باغ سیب از حساب نهال‌های سرحاصل اینتنسیوی بیشتر کرده شده. از این حساب هم طلبات مردم با میوه پورا تامین گردانیده شده، هم صادرات آن نیز وسیع بالا مانده شود. طبق اطلاع مسئولین همساله در ناحیه ونج بیش از 10,000 تن سیب استحصال گردیده، 80% آن به خارج مملکت صادرات کرده می شود.
себ яке аз меваҳоест ки аз ҷиҳати истеҳсол дар дунё пас аз меваҳои ситрусӣ банан ва ангур қарор дорад. Ташкилоти умумии ҷаҳонӣ озуқаворӣ себро ба рӯйхати зироати асосии таъминкунандаи бехатарии озуқаворӣ ворид кардааст. Бояд тазаккур дод ки давоми солҳои охир дар ҷумҳурияи Тоҷикистон ба масъалаи бунёди боғу тогзор диққати махсус дода мешавад, зеро ин имкон медиҳад ки даромади аҳолӣ зиёд ва сатҳи зиндагии онҳо беҳтар гардад. дар ноҳияи муъминобод соли равон дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ дар майдони умумӣ 1541 гектар кишти картошка гузаронида шудааст ки 950 гектари он ба бахши хоҷагиҳои деҳқонӣ рост меояд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Сайҷафари Маҳаммадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи муъминобод имсол аз шаби дастрас гардидани тухмиҳои хушсифат, беҳтар шудани таъминоти оби полезӣ ва пурсамар истифода бурдани ҳар як қида замини корами обӣ майдони кишти картошка ба 1541 гектар расонида шудааст. кишти картошка дар хоҷагиҳои ноҳия барои таъмини фаровонии бозори истеъмолӣ чанд соли охир аст ки аз моҳи апрел то моҳи июн ба таври марҳилавӣ гузаронида мешавад. соли равон дар баробари аҳли заҳмат бо ибтикори мақомоти иҷрои ҳукумати давлатӣ кормандони ташкилоту муассисаҳо низ ба таври дастаҷамъона кишти картошка гузаронидаанд ки имрӯзҳо ҷамъоварии ҳосили он идома дорад. бахши фарҳанга мисол тасмим гирифт ки зиёда аз 1 гектарда кишти картошка бигзаронад. кормандони бахши фарҳанги ноҳия аз ин қитъаи замин ҳосили фаровони картошка ба даст оварданд. масъулини соҳа иқдом гирифтанд ки барои самаранок истифода бурдани замин баъди пурра ҷамъоварӣ кардани ҳосили картошка дар ин қитъаи замин кишти такрорӣ гузаронанд. дар ноҳияи муъминобод барои зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва таъмини эҳтиёҷоти сокинон бо маводи ғизоӣ имсол дурнамои таркиби кишти зироатҳои кишоварзӣ дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳия пурра иҷро гардидааст. илова бар ин дар заминҳои назди ташкилоту муассисаҳо низ кишту парвариши картошка, сабзавот ва зироати ғалалубёгӣ баро монда шудааст ки аз ин ҳисоб кормандон бо маҳсулоти кишоварзӣ таъмин карда мешаванд. давраи ҳосилгундорӣ фаро расидааст ва то ба имрӯз мо аз замини бодринг то 300 килограмм бодринг, аз замини помидор зиёда аз 100 килограмм помидор, хунучини картошка дар арафаи анҷомёбиаш ва аз замини картошка ҳам ҳосили хуб ба даст оварда истода. ҳосиле ки ба даст меояд бисёртар барои дастгирии оилаҳои камбизоат, дастгирии омӯзгорон ва маблағҳое ки ба даст меоянд барои ободонии муассиса ва муҳайё сохтани шароити мусоиди таълимӣ барои хонандагон сарфа карда мешавад. инчунин дар ошхонаи муассиса барои хӯроки гарми хонандагон ҳам низ аз ин ҳисоб маҳсулот дода мешавад. имсол дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳия ҷамъоварии картошка аз нимаи аввали моҳи август шурӯъ гардида аз соби ба таври марҳилавӣ анҷом додани кишти он истеҳсоли картошка то моҳи октябр идома меёбад. идомаи барномаи тилоотии ахбор. тозаву озода нигоҳ доштани пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ки маркази фарҳангу тамаддуни миллати кӯҳанбунёди тоҷик маҳсуб меёбад, қарзи шаҳрвандии ҳар сокини он аст. бо ин мақсад дар рӯзи истироҳатӣ кормандони сохторҳои марбутаи шаҳрӣ ва сокинони маҳаллаҳои пойтахт ба ҳашар баромада кӯчаву хиёбон ва назди хонаҳои истиқоматиро тоза карданд. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус таҳия шудааст. сокини пойтахт будан ифтихори беназир аст. тозаву озода нигоҳ доштани муҳити атроф ва беҳбуд бахшидан ба фазои экологии пойтахти мамлакат зери таваҷҷӯҳи махсуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе қарор дошта дар ин самт тадбирҳои муҳим амалӣ карда мешаванд. бо назардошти ин имрӯз шумораи зиёди кормандони касбу кори гуногун дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ба ҳашар баромада кӯчаву хиёбонҳо, гулгаштҳо ва назди ташкилоту муассисаҳоро аз партов тоза карданд. кормандони ташкилоту муассисаҳо ва корхонаҳо назди биноҳоро аз хазону алафҳои бегона пок намуданд ки ин омил ба тозагии муҳити зист замина мегузорад. дар дораи ин аксия ки аксияи тозагии маҳал шуморида мешавад, тамоми шаҳрвандон аз ҷумла онҳое ки дар ташкилоту муассисаҳо фаъолият менамоянд, аҳли ҷамоатчигии ноҳияҳои шаҳри Душанбе ва дигар шаҳрвандон ба ин ҳашар баромада барои тоза намудани гирду атрофи назди корхона, муассиса, ҳудуди маҳалли зист ва ташкилотҳо новобаста аз шакли моликият ва тобияти идорашон тоза карда шуд. кормандони раёсати ҳифзи муҳити зисти шаҳри Душанбе таъкид медоранд ки дар оянда низ чунин ҳашарҳои дастаҷамъона ташкил карда шуда кӯчаву маҳаллаҳо ва назди хонаҳои баландошиёнаи пойтахт пок карда мешаванд. дар рӯзи истироҳатӣ хонандагони муассисаҳои таълимӣ низ ба ҳашар баромада гулҳои атрофи биноҳои муассисаҳои таълимӣ ва боғҳои фарҳангиро ба тартиб дароварда дар корҳои ободонӣ саҳм гузоштанд. тавассути
ташкил кардани ҳашарҳо, кӯчаву гулгаштҳо ва назди биноҳои баландошиёнаи истиқоматии ҳудуди пойтахти мамлакат тозаву озода карда шуда, ба вазъи тозагии муҳити атроф таваҷҷӯҳи бештар равона карда мешавад, зеро тозагии муҳити зист кафили саломатии шаҳрвандон аст. Нуриддини Қурбон, Бобоалӣ Тақозода, Убайдуллои Сайвалӣ, Душанбе, Ахбор. дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои сохтмонӣ дар иншооти таъиноти гуногун ҷараён дорад. Коллеҷи тиббӣ ва беморхонаи Даво аз ҷумлаи чунин иншоот буда, дар корҳои сохтмонӣ 2 иншооти соҳаи тандурустӣ беш аз 200 нафар фаъолият доранд. Гузориши Абдурозиқи Азиз аз шаҳри Бохтар. бинои коллеҷи тиббӣ ва иншооти тандурустии Даво дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар аз ҷониби ширкати рушди Хатлон бо тарҳи зебову замонавӣ, шароити мусоиди таълимӣ, кабинетҳои бузурги фаннӣ ва дигар инфраструктури зарурӣ бунёд гардидааст, ки дар солгарди навбатии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор хоҳад гирифт. бинои нави коллеҷи тиббии иҷтимоӣ ва дармонгоҳи Даво дар шаҳри Бохтар аз 3 ошёна, қариб 70 синфхонаи таълимӣ, утоқҳои корӣ, синфхонаҳои калони компютерӣ, синфхонаҳои ҳаҷман бузурги лексионӣ, ошхона, маҷлисгоҳ барои то 400 нафар ҷойи нишаст ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон иборат мебошад. муассисаи ғайридавлатии коллеҷи тиббии шаҳри Бохтар ва маркази ташхисии табобатии Даво бахшида ба 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. дар коллеҷи тиббии шаҳри Бохтар донишҷӯён метавонанд аз рӯи 7 ихтисос таълим бигиранд. маркази ташхисию табобатии Даво бошад, бо тамоми таҷҳизотҳои пешрафта таъмин карда шудааст. духтурони соҳибтаҷриба дар ин ҷо ба мардум хизмат мерасонанд. дар ин ҷо 100 кати хоб барои беморон таъмин карда шудааст. дар оянда мо нақша дорем ки саҳми худро дар ободии ин ватан гузорем. тавре маълум шуд, дар коллеҷи тиббӣ барои то 1500 нафар донишҷӯ дар давоми то 3 сол шароити таҳсилоти миёнаи касбӣ фароҳам оварда шуда. аз рӯи манбаъ дар коллеҷи тиббии шаҳри Бохтар аз рӯи 7 ихтисос аз кори ҳамширагӣ то кори фарматсевтиву дандонсозӣ ва ҳамширагиву момодоягӣ мутахассис омода карда мешавад. аз ҳамин хотир роҳбари ширкати рушди Хатлон ва муассиси коллеҷи тиббӣ дар шаҳри Бохтар Амирулло Асадулло изҳор дошт, ки дар баробари сифатнок бунёд кардани муассиса, ҳамчунин барои раванди дарсҳои амаливу назариявӣ дастгоҳҳои муосиру сохти охиронро васлу насб хоҳанд кард. дар ин бино коллеҷи тиббӣ ва беморхона якҷоя фаъолият мекунанд, ки ин барои донишандозӣ ва озмоишу соҳибкасб гардидани духтурони оянда заминаи хуб фароҳам меорад. роҳбарияти ширкати рушди Хатлон ба нақша гирифтанд, ки ҳамзамон бинои 12 ошёнаи маҷмӯавиро бунёд кунанд. дар ин бино қабл аз ҳама барои донишҷӯён хобгоҳ ба нақша гирифтанд. ҳамзамон сокинони шаҳри Бохтар имкон доранд, ки аз тарабхона, меҳмонхона ва дигар хизматрасонии маишии бинои 12 қабата дар маркази вилояти Хатлон бархурдор гарданд. дар ин ҷо ҳамзамон барои омӯзгороне, ки аз пойтахти ҷумҳурӣ ба кор даъват мешаванд, манзилҳои истиқоматӣ ҷудо карда мешавад. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Рӯдакӣ тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ ҷараён дорад. дар ноҳия бештари иншоот бо саҳми соҳибкорон ва шахсони саховатпеша бунёд карда мешавад. ҳамкорони мо аз ҷараёни корҳои созандагӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ гузориш омода намуданд. яке аз ҷашнҳои бузурги умумимиллӣ, яъне 30-юмин солгарди истиқлолият дар қатори таъсири амиқи худ дар дигар бахшҳо ба бунёди иншооти нав замина гузоштааст. имрӯз соҳибкорону шахсони саховатпеша талош бар он доранд то баҳри гулгулшукуфоии кишвар бо бунёди иншооти таъиноташ гуногун саҳми худро гузоранд. дар ноҳияи Рӯдакӣ дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар иншооти зиёди маишӣ, хизматрасонӣ, биноҳои истиқоматӣ ва ғайра ба нақша гирифта шудааст, ки бузургтарини онҳо маҷмӯаи савдо ва хизматрасонии давлати Зафар ба ҳисоб рафта дар майдони 5 гектар бунёд мегардад. иншооти мазкур аз ҷониби соҳибкор Зафаралӣ Кабиров бунёд ёфта, иборат аз марказҳои савдо, забономӯзӣ, хизматрасонӣ, ошхона, таваққуфгоҳ ва ғайра мебошад. баъди мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншооти мазкур баҳри сокинони маҳаллӣ зиёда аз 6000 ҷойи кории нав ташкил карда мешавад. маҷмӯа аз дигар марказҳои савдо бо типи замонавӣ фарқ карда лоиҳаи он бо назардошти унсурҳои меъмории миллӣ тарҳрезӣ шудааст.
шароити муҳайё гардида барои соҳибкорони маҳаллӣ дар бароҳ мондани сатҳи хуби хизматрасонӣ имконият фароҳам месозад. Инчунин аз ҷониби ин соҳибкор як боғчаи кӯдакон ки иборат аз 4 ошуна мебошад барои 400 нафар наврас бунёд гардида истодааст. имрӯз мо ба сари баланд гуфта метавонем ки 90% ҳамин маҷмӯаро сохта ва этмом расондем. инам бошад 10% ҳамин маҷмӯа корҳои дар самти боғчаи бачагона мондагӣ аст ки мо тамоми кӯшиши ғайрат равона месозем ки то рӯзи сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон як бинои дига барои боғчаи бачагона мондагӣ аст, ҳамонро сохта ба этмом расонем ва ҳамин маҷмӯаро пурра мавриди истифодабарӣ қарор диҳем. ба гуфтаи соҳибкори ватандӯст Зафаралӣ Кабиров, акнун саҳмдорон ва соҳибкороне ки аз маҷмӯаи савдо ва хизматрасонии давлати Зафар мағоза харидорӣ намуданд, метавонанд онро барои ба фаъолият оғоз намудан омода созанд. Соҳибкор нақша дорад баъди мавриди баҳрабардорӣ қарор додани маҷмӯаи савдо ва хизматрасонии давлати Зафар корхонаи коркарди сангҳои ороиширо дар ноҳияи Рӯдакӣ сохта ба истифода супорад ки садҳо ҷойи кории нав ташкил мегардад. аллакай дастгоҳу таҷҳизоти корхона ворид гардида марҳилаи насби он дар назар аст баъди ба истифодасупории маҷмӯа анҷом дода шавад. Зафаралӣ Кабиров аз имкониятҳои муҳайёсохтаи давлат ва ҳукумати кишвар васеъ истифода намуда бо бунёди иншооти гуногун дар мамлакат ният дорад ки дар оянда низ баҳри муҳайё намудани ҷойҳои кории нав ва ғанӣ гардондани буҷет дар пешрафти кишвар саҳм гузорад. дар ноҳияи Сангбор дар баробари иншооти таъиноти гуногуни сохташаванда бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, маркази саломатӣ ва бинои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. масъулон ҳангоми сохтан ба истифода корҳои анҷомёфта таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда талош доранд ки иншооти ҷашниро бо сифати баланд сохта ба истифода диҳанд. гузориши ҳамкорони мо. дар муддати хеле кӯтоҳи таърихӣ симои шаҳру деҳоти дурдастарини кишвар ҳам ба кулли дигар гашт. ташаббуси соҳибкорони ватанӣ ва дигар фарзандони баромуси диёр боис гардид ки бунёдкориву созандагиҳо ҳарчи бештар гардад ва ба ин эълони солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ таъсири зиёд гузошта, имрӯз оддитарин сокини кишвар талош мекунад ки барои сазовор истиқбол гирифтани 30-солагии истиқлолияти Тоҷикистон саҳми сазовор гузорад. дар ноҳияи Сангбор низ амсоли дигар минтақаҳои дурдаст навигариҳои зиёде мушоҳида мегардад ва бунёди дигар иншооти ҷашнӣ бо суръати баланд ҷараён дорад. биноҳои хурду бузурги гуногуни маишию тиҷоратӣ қомат афрохта намуди маркази ноҳияро зебо нишон медиҳад. дар ободӣ ва сохтмони иншоотҳои муосири рӯз саҳми корхонаи фаръии корхонаи воҳиди давлатии лоиҳакаш дар ноҳияи Сангбор басо бузург аст. ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақшаи чорабиниё дар ноҳия корҳои ободониву созандагӣ, зебо гардондани кӯчаву маҳаллаҳои маркази ноҳия ва ҷамоатҳои деҳот ба роҳ монда шудааст. тибқи нақша то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 102 иншоотҳои хурду бузург сохта ба истифода дода мешаванд ва аз иншоотҳои номбаршуда аллакай 50% онҳо сохта ба истифода доштааст. ҳоло бошад сохтмони бинои мақомоти маҳаллии ноҳия, бинои маркази саломатӣ ва инчунин бинои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сангбор сохтмонашон идома дошта дар арафаи анҷомёбӣ қарор доранд. барномаи иттилоотии ахборро идома медиҳем. дар академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба мавзӯъҳои дастовардҳои беназири истиқлолият дар давоми 29 сол ва таҳкими ваҳдати миллӣ дар роҳи рушди давлатдори миллӣ ҳамоиши илми амалӣ баргузор шуд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус омода шудааст. истиқлолият, фазои сулҳу ором, таъмини зиндагии шоистаи мардум ва амсоли инҳо аз умдатарин вожаҳои виждаи кишварест ки дорои чунин неъматҳо мебошад. Тоҷикистон низ бо хидмати фарзонафарзандони миллати хеш ба чунин дастовардҳои беназир насиб гаштааст. дар академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши илми амалӣ баргузор гардид. дар ҳамоиши мазкур устодон, кормандон, донишҷӯёну магистрантон иштирок намуда вобаста ба дастовардҳои даврони истиқлолият дар ҳама соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат суханронӣ намуданд. таъкид гашт ки бунёди ҷомеаи пешрафта ва давлати аз лиҳози сиёсиву иқтисодӣ устувор мароми ҳар як кишвар буда, он дар сурати ҳукмфармо будани сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, амнияти ҷомеа,
طرح‌ریزی و عملی نمودن کارهای بزرگ سازندگی و آبادکاری امکان پذیر است. کارمندان، استادان و دانشجویان و ماگسترانتان رشد هدف‌های استراتژیکی تاجیکستان، زنان و نقش آنها در راه رشد دولتداری ملی سخنرانی نمودند. ضمن همایش ابراز گردید که وحدت ملی در ردیف استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان برای ملت تاجیک عزیز و مقدس می باشد. محض با شرافت تحکیم وحدت ملی، اقتصادیات جمهوری تاجیکستان در ظرف سالهای صاحب استقلال بیش از پیش رشد نمود. اینچنین در مملکت انشاءات مهم و بزرگ دارای اهمیت استراتژیکی نظیر راه، پل و نقب‌ها، نیروگاه‌های برق آبی، خط‌های بلندشدت انتقال برق، کارخانه‌های خرد و بزرگ صنعتی و باز چندین انشاءات گوناگون که برای رشد اقتصاد ملی خیلی مهمند به استفاده داده شدند. فردوس حیدرعلی، بهادر حسنزاده، اخبار. پس از صاحب استقلال گشتن جمهوری تاجیکستان همه سمت‌های حیات جامعه رشد کرده برای ساکنان شرایط زندگی مساعد فراهم آورده شد. در شهر و ولایت‌های فدراسیون روسیه هموطنانمان برای ارزگذاری به دستاوردهای زمان صاحب استقلالی و حفظ مظفریت‌های آن دوره با احساس بلند وطندوستی سهم می‌گذارند. گزارش محمد علی سفر و خورشید سید احمد. دستاوردهای دوران صاحب استقلالی و ارزگذاری به این نعمت بی‌بها که زمینه با اعتماد برای زندگی با سعادت شایسته را فراهم آورده است، از سوی هموطنانمان با شکرگزاری و حس بلند وطندوستی حفظ و قدرشناسی می‌گردد. استقلالیت دولتی برای ملت تاجیک دستاوردهای نظررس را به وجود آورد. از جمله کارهای ساختمانی و آبادانی، بنیاد انشاءات‌های هیدروانرژتیکی، نقلیات و کمونیکاسیونی، فرهنگی و اجتماعی، سطح زندگی مردم بلند گردید. در کوتاه‌ترین زمان سیمای شهر و دهات کشور دیگرگون گردید. برای مردم، برای بهبودی زندگی مردم، کار و فعالیت مردم به 4 جانب کشور صدها کیلومتر راه‌های ساخته داده شدند. اثنای ملاقات و واخوری‌ها با هموطنانمان مسئولان جمعیت تاجیکانی شهر نوروسیسک کشور کراسنودار دستاوردهای دوران صاحب استقلالی را مخصوص تاکید نموده برای تحکیم و بلند برداشتن حس وطندوستی و خودشناسی ملی نسل جوان تدبیرهای مهم می‌اندیشند. ما افتخار می‌کنیم که تاجیکیم و صاحب دولت و صاحب استقلالیم. در طول سالهای آخر رشد باثبات ساحه‌های مختلف تامین گردیده. از این جمله با زنهای کشور دستگیری زیادی تامین گردیده شد. همساله با تشکیل و براه ماندن چرابینی‌های ادانه وابسته به جشن استقلالیت دولتی در این منطقه فدراسیون روسیه، هموطنانمان به هم آمده در معرفی تاریخ و فرهنگ پرقنواتمان با احساس گرم وطندوستی سهم می‌گذارند. استقلالیت دولتی برای پیشرفت و شکوفایی مملکت و رشد ساحه‌های مختلف نقش مؤثر گذاشته، موجب موقع و نفوذ بیشتر پیدا کردن مملکت در عرصه جهان گردیده است. محمد علی سفر، خورشید سید احمد، از شهر نوروسیسک کشور کراسنودار فدراسیون روسیه برای برنامه اخبار. بینندگان گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. خیر، سلامت باشید.